тавре дида мешавад, шояд бисёриҳо интизор буданд, ки бозиҳо на бо он натиҷаҳое, ки мо шумо дида истодаем, хотима меёбад. Арсенал 3-0 Реал Мадридро торумор кард дар хонаи худ, Бавария бошад дар хонаи худ аз Интер мағлуб шуд. Мехостам аввал мухтасаран дар бораи ҳамин натиҷаҳо бигӯяд ва баъдан таҳлили пурраи бозиҳоро анҷом медиҳем. Марҳамат. натиҷаи бозиҳо чӣ гуна ки парвез гуфтӣ ғайриинтизор шуд. Масалан ман аз бозии Реал ва Арсенал он қадар бовари калона доштам. Ман медонистам ки Арсенал пурқувват аст, метавонад муқобили Реал бозӣ карда, вале бо ин натиҷаи бисёр бад барои мухлисони Реал ман боварӣ надоштам. аз бозии Бавария Бавария рӯзҳои охир бозиҳои бад нишон намедод, бозиҳои хуб нишон медод. дар муқобили Интер ман фаворит асосан Баварияро медонистам, вале билохира хеле ки дидем натиҷаҳо дигар шуд. аз ҳарду бозӣ ман натиҷаи мусовиро интизор будам, аммо чуноне дидем Арсенал имшаб коре кард, ки ман дигар мухлисони Реал, худи бозигарони Реал аз ин бозии Арсенал фикр мекунем дигар ягон ҷое ки чӣ гуфта наметавонанд. Бозии Бавария Интер низ ин бозӣ низ бисёрам бозии хуб буд, мебоист ки бо натиҷаи мусовӣ низ анҷом меёфт, аммо дидем ки гарчанде ки Бавария хуб бозӣ кард, аммо Интер тавонист ки дар лаҳзаҳои охир пирӯзӣ ба даст орад. Ташаккур ва акнун дӯстони гиромӣ биёед ба таҳлилу баррасии ин рақобатҳо мепардозем ва нахуст дар бораи бозии дастаҳои Арсенал ва Реал Мадрид мегӯем. хуб, тавре дида мешавад, ҳайъатҳои аввалияи ин ду даста вақте пеш аз бозӣ маълум гардид, мо дидем ки дар ҳайати асосии дастаи Арсенал аз дақиқаи аввал Букайо Сака ба майдон баромад. Футболбозе ки давоми беш аз 100 рӯзи охир дар бозиҳо иштирок намекард, вале бо баргашти худ ин футболбоз нишон дод ки чаро муҳим аст барои дастаи Арсенал ва дар бозии хеле хуб кӯмак карда буд. Маркази майдон ҳам пурқувват буд, онҷо Томас Парти бо ҳамроҳи Эдегор ва бозигари дигар Деклан Райс бозӣ мекарданд. Дар хатти ҳамла боз ҳам Мери Норумо дар нақши ҳуҷумкунандаи марказӣ дидем ва ба ҷои Габриэл ки осеб гирифта буд, Якуб Кивёр дар хатти дифои марказ ба майдон баромад. ҳайати дастаи Реал Мадридро агар мо бубинем, инҷо тамоми бозигароне ки албатта ин шабу рӯз имкони иштирок кардан доштанд аз дақиқаи аввал ба майдон баромаданд ва тарҳи 4-4-2-ро мураббӣ интихоб кард. мехостам ҳамин ҷо дар бораи мавқеъгирии дифоъгарон фикрҳои худро бигӯед. Барои мисол Валверде дар канори рост бозӣ кард, Алаба дар канори чап ва тавре мо дидем на он қадар дар маҷмӯъ хатти дифои дастаи Реал Мадрид бозии хуб нишон дод, ҳарчанд Куртуа баргашта буд. бале, масалан дар қисми аввали бозӣ Арсенал бисёртар тавассути канори чап ҳуҷумҳояшро роҳандозӣ кард ва онҳо шояд дар ҳамон мавқеъ ки Алаба буд, онҳо бисёртар фаъол буданд ва бисёрам фурсатҳои хуб доштанд ва дар қисми дуюм бошад, онҳо баръакс ба канори рост гузаштанд ва ҳамон мавқеъ ки Валверде буд, бештар онҷо ҳуҷумҳоро роҳандозӣ карданд ва тавонистанд ки муваффақ ҳам бигарданд. аммо инҷо ман намедонам Карло Анчелоти пеш аз ин бозӣ шаб чӣ хоб дида буд. бовар кунед интихоб яне ки гузоштани ҳамун шоҳмот дар дохили майдон аз ҷониби Карло Анчелоти феълан аз ҷониби мухлисони Реал хеле танқид мешавад. барои чӣ? барои он ки Валверде ҳарчанд аз ҷониби аз он қисмате ки Валверде бозӣ дошт, мо иштибоҳои камтар нисбати Алаба дар он ҷое ки Алаба бозӣ мекард медидем, вале ҳамин гузоштани ҳамин бозигарон дар ҳаят ман фикр мекардам ки акнун мо чени Анчелоти қудрати масалан ҷобаҷогузорӣ надорем, вале фикр мекардам ки иштибоҳ ҳам карда буд. барои чӣ? барои он ки масалан нафаре ки вақтҳои охир таҷриба дорад дар хатти дифоъ бозӣ кардан, фақат мавқеъ бояд иваз карда мешуд. масалан ман Камавингаро дар назар дорам, иваз карда мешуд. ва нафаре ки дар хатти ним ҳимоят дар бозӣ ба тикитака наздики Арсенал хеле лозим буд Валверде, вале чаро ӯ ба қафо гузошта шуд? Камавинга дар хатти ним ҳимоят такягоҳӣ баъзан бозӣ мекард, дар он ҷо бозӣ кард. ман ҳайрон шудам вости гап. Букайо Сака ҳарчанд ки дар рӯзҳои охир набуд, дар чанд вақти охир дар майдон набуду, масалан шояд Карло Анчелоти ба он мутмаин шуд ки набудани ӯ ба бозӣ, ӯ ба ҳаракатҳои ба чолокии ӯ шояд ягон таъсири манфӣ гузошта бошад, вале иштибоҳи сахт кард. Анчелоти медид ки Алаба ҳеҷ кор карда наметавонад, вале ягон тағйирот ҳарчанд дар ҳамон қисмати аввалам ҳарчанд агар аз ҳисоби курсии захиравӣ тағйирот наметавонист, вале дар дохили майдон ин корро карда мешуд. бозингаре ки муваффақ шуда наметавонад, дифоъгаре ки муваффақ шуда наметавонад дар муқобили бозингаре ки лаҳзаҳои хатарнок ба миён мебарад, вале Карло Анчелоти якҷо нигоҳ карда меистад. аммо мо вақте мебинем дар бисёр бозиҳо Анчелоти аллакай аз ҳамин
усул кор гирифта буду Валвердеро ҳам дар хати дифоъ ҳам дар хати нимофиза бештар мегузошт ки онҷо натиҷаҳо низ буданд, аммо имрӯз баръакс шуд. вале Арсенал бозии чӣ гуна нишон дод? Арсенал бозии ҳуҷумкорона, бозие ки масалан бештари вақти худро бозингарони Арсенал дар назди дарвозаи Реал мегузоштанд. Ин маънои онро дошт ки бояд ҳоло ҳисоб хел бад нашуда, бояд ӯ чӣ кора дар хати дифоъ мекард охи. Бояд ақаллан бубинед ки масалан чанд фурсате ки бозингарони Реал ба вуҷуд меоварданд, масалан Килиан Мбаппе як ба як баромад. Хеле паси оддӣ буд, масалан аз маркази майдон ба ӯ пас доданд, ӯ аз миёни 4 нафар дифоъгари дастаи Реал Арсенал гузариш карда тавонист Мбаппе. мешуд ҳамин лаҳзаро истифода бурда, вале дар хати ним ҳимоя хеле бозии бад нишон бозингарони Реал. Бале, умуман бояд бигӯем дар ҳаминҷо Валверде дар хати ним ҳимоя бояд бозӣ мекард. Ба ӯ масалан мешуд муқобили Реал Арсенал бозӣ карда дар ҳамин. тарҳи ҷойгиршавии 4-4-2 ҳам на ҳама вақт хоси Реал Мадрид аст, барои он ки онҳо зиёдтар 4-2-3-1 бозӣ мекарданд. Белингем наздиктар ба хати ҳуҷум буду, Родриго аз канори рост ба ҳуҷумҳо пайваст мешуд. Бадии кор Парвиза чӣ буд? Бадии кор ҳамин буд ки Арсенал то охир ба як услуб бозӣ кард. Фақат аз канори рости майдон онҳо ба ҳуҷум мегузаштанд. Тамом. Канори чап Мартинелли онқадар вай масалан туп дар назди Мартинелли набуд, дар он қисмате ки Мартинелли бозӣ мекард дар онҷо набуд бозӣ. Фақат алла ба иштибоҳ мекунад, рафтан мегард. Агар Куртуа намешуд, бовар кунед Куртуа намешуд, ин бозӣ торумори калон мешуд. Ин бозӣ бо ҳисоби бузург ба анҷом меофт. ва умуман як факти ҷолиб дар бораи бозии имшабаи Арсенал ҳамин аст ки онҳо аз 12 зарбае ки сӯи дарвозаи ҳариф доштанд, 11 то 8 зарбаҳои рост буд. Сӯи дарвоза 8 сейв ва 3 гол ба қайд гирифта мешавад. Баръакси ин Реал Мадрид ҳам албатта ҳуҷумҳо дошт, вале зарбаҳои рости онҳо бениҳоят кам буд. Ва тавре мо мебинем дар нимаи якум бо вуҷуди талошҳои дастаи Арсенал ҳисоб кушода нашуд. Лек голҳо дар қисми дуюм буданд, махсусан аз вазъиятҳои стандартӣ. Мо ҳатман ба он ҳолат меоем дӯстони гиромӣ ва биёед таваҷҷӯҳ кунем ба ҳамон ҳолатҳое ки аслан қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. Зидди Букайо Сака қоидаи бозӣ вайрон шуд ва зарбаи якуми стандартии иҷро кардаи Деклан Райс бисёр ҷолиб буд. Ӯ бубинед чӣ гуна тубро тоб медиҳад. Туб аз болои сари девори дифоӣ нагузашт. ҳатто бисёриҳо албатта чӣ тавре шумо гуфта истодед ба Карлос ӯро муқоиса карда истоданд. Хеле дар сатҳи хуб зад ҳамин зарбаро. Карлос низ дар варзишгоҳ буд ва аз ин зарба ҳаловат буд. Бале. Шояд ба хотири ӯ буд. Вале мавқеи ҷойгиршавии Тибо Куртуа ҳам ман фикр мекунам ки Тибо Куртуа ба ҳамун сутуне ки гузоштанд, ба ҳамун деворе ки гузоштанд, ба ӯ бовар дошт ва шояд бовар надошт ки Деклан Райс тубро ин гуна тоб медиҳад. Аммо шумо бинед Деклан Райс бо як боварӣ зарба мезанад. Дар мавқеи хеле дур истода буд. Тибо Куртуа дар мавқеи ва натавонист ҳамин фосилае ки туб ба дарвоза мерасид ӯ дарёфт карда натавонист. Ман Куртуа баъд аз бозӣ иқрор шуд ки ӯ дар гузоштани девори дифоӣ хато кардааст, зеро ӯ гуфт ки ман одатан боз як нафари дигарро иловатан ба канор мегузоштам то ин ки пеши роҳи ҳамин гуна зарбаҳо гирифта шавад. Вале касе интизор набуд. Бале, ӯ бовар надоштааст ки Деклан Райс метавонад ҳамин гуна зарба занад. Аммо якум бор бовар надошт, дуюм бор чӣ? дуюм бор тавре русҳо мегӯянд ҳамон тори тортанак ё ҳамон нуқтае ки дар гӯшаи дарвоза асту ба он ҷо каман дар кам ҳолате мешавад ки туб рост равад, ба ҳамон нуқта зарба мезанад Деклан Райс. Не ки бо як боварӣ зарба мезанад. Дар ҳар ду ҳолат мо дидем ки Деклан Райс бо як боварӣ зарба зад ва дар 405 бозӣ ки дошт аввалин бор аст ки ӯ дар зарбаи ҷарима метавонад ки гол. Акун медонед чи инҷо акун мо метавонем ки Реалро ба чӣ танқид кунем? Ба он танқид кунем ки масалан дар назди дарвоза дар як ҳолати хеле ҳассос вақте ки ту дар ҳамон мавқеъ бозият нодуруст рафта истодааст, чӣ дар кор масалан таваккал кардан? Якумаш таваккал кардан. Дуюмаш ин ки голро мо акун барои гол касеро танқид карда наметавонем, барои он ки ҳунари инфиродӣ, истеъдоди инфиродии Деклан Райс дар инҷо ғалаба кард. Гол ҳама чӣ дар ҷои худ гузошта шуда буд. Масалан девори дифоӣ буд, ҳама чӣ буд, Тибо Куртуа ҳама тайёр аст. Вале зарбаи идеалӣ буд. Зарбаи идеалӣ буд, тобнок буд. ӯ дохили дарвоза шуд. Инҷо касеро танқид карда намешавад. Вале дар назди дарвоза ба чунин иштибоҳ роҳ додан, ман фикр мекунам ки ҳамин иштибоҳ. Бале, Пайдар ҳам дар ду ҳолат дар назди ҷаримагоҳи худ ки ҳолати бисёр хатарнок аст, қоидаи бозиро вайрон кардан. Ана ҳаминҷо дар ҳолати баъдӣ ҳам бубинед вақте ҳуҷумҳои бисёр хатарнок аз сӯи футболбозони дастаи Арсенал дида мешавад, ду сейви Пайдар ҳам аз сӯи Куртуа, баъдан боз албатта ҳамдастаҳои дигараш ҳам кӯмак кардан. Чунин ба назар расид ки дастаи Реал Мадрид аз нигоҳи гӯем эътибор, аз нигоҳи нуфуз
дучори мушкилӣ шуд дар ҳамин рақобат, яъне обрӯ эътибори онҳо зери хатар монд баъд аз ду голе ки аз вазъияти стандартӣ сар доданд ва баъдан дар поён не ман дар назар дорам танҳо идомаи ҳамин рақобатро дар қисми дуюм, чунки онҳо кӯшиш накарданд барои ҷавоб гардонидан ба голҳои сарбудаи худ. ҳамин як чиз аст дар футбол, бозӣ начаспид мегӯянд ку дар истилоҳи кӯчагӣ. ин чиз ҳарчанд дар назар як чизи кӯдаконаю хандовар метавонад, вале он нафароне ки бозӣ мекунанд ба ин чиз бовар доранд. Масалан бозии ҳамешабаи Реал воқеан ба Реал монанд набуд. Ин якумаш. Дуюмаш ки дар ҳайати Реал Мадрид мушкилиҳо ҳаст ва бозингарони чолоки Арсенал аз ин чиз истифода бурданд. Бубинед ки дар хатти дифоъ чӣ гуна як бозингари Арсенал метавонад ки 3 нафар футболбозиёни дастаи Реалро гузорад. Ҳарчанд дар он ҷо аз нигоҳи касбият ду бозингарашон вазифаашон ё касбияташон дифоъгарӣ нест. Охи онҳо дар хатти нимояд якаш дар хатти ҳамла бозӣ мекард. ва мушкилиҳои кадрие ки дар хатти дифоъ дорад дастаи Реал Мадрид ана акнун дар ҳамин бозиҳои муҳим, дар ҳамин бозиҳое ки муқобили дастаҳои хуб, муқобили дастаҳои топ бозӣ мекунанд, акнун дар ин ҷо эҳсос мешавад. ман фикр мекунам ки аз ин чиз Реал костагӣ дошт. Аз нигоҳи Арсенал ҳам мушкилот дорад ки дар хатти ҳамла. Арсенал дар хатти ҳамла мушкилот дорад. Хуб, биёед ҳолати зарбаи дуюми Деклан Райсро як бори дигар бубинем. Тавре болотар Фаридон гуфт, ин футболбоз дар корномаи худ ҳеҷ гоҳ аз зарбаи ҷаримавӣ мустақиман тӯбро ба дарвозаи ҳариф ворид накарда буд. Вале дар як бозӣ бар муқобили яке аз беҳтарин дастаҳои дунё якбора ду бор гол мезанад. ин танҳо бахти варзишӣ аст. Меравем сари часпидани бозӣ. Масалан бубинед, як замон соли 2018 буд агар хато накунам, Реал муқобили Ювентус бозӣ дошт. Дар бозии аввал масалан бозии Роналдо ҳамрӯз Роналдо ки чанд вақти охир ҳамон вақт танқид карда мешуд, мегӯянд дар як ҷо меистад гол зада наметавонад. ҳамон соли андак барои Роналдо мушкил буд. вале дар ҳамон бозии муқобили Ювентус нишон дод, ӯ бозӣ масалан дар ҳамон рӯз дурахшиши алоҳида дошт Криштиану Роналдо. Масалан бо ҳамон усули қайчӣ гол заду кимче дигар. Вале дар бозии оянда ҳеҷ чӣ набуд. ҳамин Деклан Райс дар ҳамин бозӣ воқеан алоҳида бозингар буд. Аз ҳисоби масалан зарбаҳое ки аз зарбаҳои стандартӣ мезаду, боз ҳам зарбаҳое ки аз мавқеи дур иҷро мекард. Ин шаби Деклан Райс буд. Бозӣ масалан барои ӯ часпид. ва Фаридун чанд рӯз гуфтӣ? 405 бозӣ. 405 бозӣ мешавад ки Деклан Райс аз зарбаи ҷаримавӣ гол зада намекард. Вале чаро дар муқобили Реал метавонад? ӯ дар корномааш бори аввал ин карро кард. Ҳарчанд Мбаппе зидди Леганес гол зад, аввал онро ҳамчун гол аз зарбаи ҷаримавӣ қабул карданд, аммо баъдан бекор карда шуд, чун зарба мустақиман иҷро нагардид, балки бу пас. Хуб, ҳолати голи сеюмро ҳам дӯстони гиромӣ мо шумо дида истодаем ва дар ин ҳолат Мерино хеле хуб бозӣ кард, футболбози испанӣ бо як гӯем зарбаи дақиқ дар дақиқаи 75 ҳисобро 3-0 мекунад. ва ин навбат бубинед ки бозигарони Арсенал тавассути канори рост не, тавассути канори чап ҳуҷумро роҳандӣ карданд ва ҳамон мавқеи ки Валверде буд. бале дар он ҷо акнун Реалро боз мешавад чӣ гуфта. Масалан бубинед ки Карло Анчелоти дар ҳамин бозие ки барояш хеле мушкил буд, аз бозингарони ҷавон кор гирифта наметавонад. Масалан Эндрик бояд дар ҳамин ҷо дар кор ба он суръати баланди худ бояд ба майдон мебаромад. ё масалан бозингари баъзе Арда Гулер, бозингаре ки масалан дар ин ҷо фақат чӣ дар кор буд? Истеъдоди инфиродии бозингарон. Масалан ба як Килиан Мбаппе намешавад ки Килиан Мбаппе ҳарчанд кӯшиш мекунад, вале бозии Реал намеравад. ана дар ҳамин ҷо бозингарони дар кор буд ки ҳамин аз рӯҳияи шикастаи Реал бояд мебаромаданд инҳо. Бояд ҳамун аз курсии эҳтиёти бозингарони ҷавон бояд ба майдон мебаромаданд ки ба ҳамун темпи бозии Арсенал онҳо ҳамроҳ мешуданд, масалан муқобилат карда метавонистанд. ва як чизи дигар ҳамин ки Микел Артета бисёрам хуб бозии Реалро бо шогирдонаш омӯхтааст ва пеш аз бозӣ низ онҳо сармураббии Арсенал қайд кард ки ин бозӣ барои мо аз ҳама бозӣ муҳимтарин ва як имтиҳони ҷиддӣ аст ки мо аввалин бор масалан бо Реал як бозӣ аз ҳама муҳими мо ҳамин бозӣ маҳсуб мешавад. ва ҳамчунин сармураббии дастаи Арсенал қайд карда буд ки мо имрӯз медонем ки чӣ гуна Реалро аз идомаи мусобиқа берун кунем. ва маҳз агар мо бисёр бозии Реалро бибинем, онҳо дар нимаи дуюм фаъол мешаванду дастаҳоро аз идомаи мусобиқа берун мекунанд, имрӯз маҳз Арсенал зидди ҳамон коре ки Анчелоти мекард, онҳо инро истифода карданд ва ба фикри ман бисёрам онҳо хуб бозии Реал тактикаи Анчелотиро омӯхта буданд. Хуб, аз рӯи адолат аст ҳисоб ва рафти бозӣ. ё розӣ нестед? Арсенал бисёрам хуб бозӣ кард. Голҳое ки заданд онҳо дигар фикр мекунам ягон ҷои шар ҳам нест ва акнун бояд мухлисони Реал бозии ҷавобиро интизор шаванд. Дигар дар ин бозӣ онҳо ягон шарро ҳеҷ гуфта наметавонанд. Барои бозии ҷавобӣ
имкониятҳои Реал Мадридро чанд фоиз баҳо медиҳед? 10% зиёд не. Яъне барои гузаштан ба марҳилаи баъдӣ, ба даври нимниҳоӣ. 10% зиёд не. Шумо чӣ? ба фикри ман ки мо агар ба бозии Реал дар Лигаи Чемпионҳо мутаваҷҷеҳ шем, онҳо ҳама вақт камбек мекунанд, ҳама вақт ба даври дигар мераванд ва фикр мекунам ки дар бозии ҷавобӣ низ Реал метавонад ки Арсеналро паси сар гузорад. Яъне аз ҷамъи ду бозӣ боварӣ доред ки Реал аз ҳамин хеле мушкил. Бале, ман фикр мекунам ки Анчелоти ҳама корро хоҳад кард то дастаи ӯ ба даври баъдӣ равад. Реал Мадрид муқобили дастаҳое ки масалан хеле зич бозӣ мекунанд, масалан ба тики-така наздик мушкилӣ дошт аз ҳамон аввал. Ман фикр мекунам ки камбек карда наметавонад. Яки Арсенал ҳам бо ҳамин усул бозӣ кард. хуб, ташаккур. Албатта фикрҳо ба ҳам зид буданд, ба он ки ба хотири оне ки албатта Фирдавс ҳамагӣ 10% имконияти бад марҳилаи баъдӣ рафтани Реалро арзёбӣ кард, дар ҳоле ки Фаридун албатта маълум мешавад зиёдтар бовар дорад ба Реал барои оне ки метавонад ба марҳилаи баъдӣ гузарад. хоҳем дид баъд аз 8 рӯз бозии ҷавобӣ мо шуморо интизор аст. рӯзи 16 апрел дар Сантьяго Бернабеу. албатта фактори бозии хонагӣ дар бисёре аз мавридҳо ба Реал кӯмак мекунад, аммо бояд бигӯем ки дар солҳои қаблӣ вақте Реал камбекҳо мекард дар марҳилаи плейоффи Лигаи Чемпионҳо, онҳо дар маҷмӯъ дар худи баҳор хеле олӣ буданд. Имсол бошад чунин ба назар мерасад ки дар баҳор ҳоло ба пуррагӣ бедор нашудааст дастаи шоҳонаи. Шояд дар он ҷо баҳор нашудааст. Чунки дар худи мусобиқаҳои дохилӣ ҳам Реал натиҷаҳои охираш нигаронкунанда аст, махсусан бохте ки аз Валенсия бар ин дастаи қисми поёнии ҷадвали мусобиқа онҳо дар ҳафтаи гузашта доштанд.